соҳибкорое ки мағозаи фурӯшӣ мегуфтен помещения дар кор буд дар минтақаи беҳтарин. Ина марҳамат дута помещенияи фурӯшӣ, мағозаҳои фурӯшӣ дар минтақаи беҳтарин назди марказ. ассалому алайкум. мағозаҳои фурӯшӣ имрӯзаамон дар сеюм база ҷойгир мебошад. аз ин тараф чордомаи гардиши фурудгоҳ ва роҳ ба сӯи Садбарг ва мағозаҳои фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ мағозаҳои фурӯшии имрӯзаамон мана ҳамин дута мағоза мебошад дӯстони азиз. ҳар дуяш 110 метри квадратӣ, дар умум 220 метри квадратӣ мешавад дӯстони азиз. трезои ҳар дуяш тарафи пеши биноро нигоҳ мекунад. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, дохили мағоза чӣ хеле ки мебинед 4 кунҷа ҳаст. масоати калон варианти беҳтарин мебошад. метавонед харидорӣ карда ба иҷора супориду ҳар моҳ даромади хуб ба даст оред, ё ин ки метавонед тиҷорати худро дар ин ҷо оғоз кунед дӯстони азиз. дилхоҳ тиҷорат, стоматология, маркази тиб, мағозаи хӯрокворӣ, мағозаи масолаи сохтмонӣ, мағозаи дару трезаҳо ба дилхоҳ намуд тиҷорате ки шумо мехоҳед сар кардан дӯстони азиз. ва ин ҷо чӣ хеле ки мебинед дуюм мағоза, ҳар ду мағоза масоаташон 110 квадратӣ мебошад ва нархи 1 метри квадратияш ҳамагӣ $1250 дӯстони азиз, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби мағозаҳо дар рӯи экран дӯстони азиз. занг занед, пурсон шавед. ватсап доранд, ҳам дар алоҳидагӣ фурӯхта мешавад, ҳам дар якҷоягӣ. албатта ки дар якҷоягӣ харид кунед боз ҳам муомилаи хубтар дорад ва ивазам мешавад, мошинам қабул мекунанд. марҳамат метавонед вариантотонро пешниҳод кунед. худи бинои истиқоматӣ дӯстони азиз, бинои аллакай бардоштагиан дар ҳолати фасадзаниву дару трезазанӣ мебошад. ва агар шумо хона ё ин ки мағозаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид.